ва духтарако акция рафтестай дар нуқтаи савдои зарини набинен манижаям акция омадагия. ҳо дӯстони азиз иҷода ҳамин палто 1200 сомон буд ҳозир скидка қати 999 сомон шудаю бо яктаи анахали сумкачо туҳфа хитон вибр мекунед. ира бинен духтаро нуқтаи савдои зарин бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-ум ва 8-ум дарвозаи сеюм қатор. Иҷода палто бисёр дора нигоҳ кунен интихоб чихе бисёрай. ҳозир бо моделда нишон метиҳем бинен. Ина 999 сомон шудагай 1200 сомон буд ҳозир 999 сомон шудагай бо сумучкоша бинен охи чихе сумко қимати бои фасон шумода туҳфа мешава. Ина ин модели дигариша бинен да танада чихе хушрӯбай турецки тозая марамат кашмир мана касседа дар кораи духтаро размеро ҳамаш ҳаст нависен дарава как доставкатон кунан ё ки биёен ай пеш бинен. Анами намуд куртка трансформероям арзон шид. Ино чанд сум шид? Ино 650 сомония. Ина диден духтаро безрукавкаям мешава бори гуанҷу ҳамқа хушрӯй бо расветкоша ҳозир нишон метиҳем. Бо чӣ дора? Яктай дига туҳфа сумкачаҳое ки 200 сомония. Ина диден духтаро чихе фасонак 650 сомон шудагай ҳозир ма дигар намудошам нишонтон метиҳем. ҳамаи ҳамин 650 сомон шудагай духтаро бовар мекунен бо як сумкаи фасони хушрӯе ки худаш 200 сомай у шумода падарка мешава. Марҳамат нуқтаи савдои зарин бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза мешава сеюм қатор. Бисёриҳо аллакай муштариён медонанд нуқтаи савдои зарина бо ба ҳар ҳол як бор дигар такрор кунем ки аз аксия шумо қафо намонен. Ана нигоҳ кунен инаишам фасони бадай диден чихе хушрӯчая иам ҳамун 650 сомон шид. Ино ҳамаш мех доранд? ҳамашон мех қариб ҳамаш мех дора. Кадомиш ки остинаш снимаиш нестай ку духтаро мех дора. Кадомиш ки остинаш ҷудо намешава бе мехай. Хулас ина вариантои бе ҳад хушрӯ. Анами сумкачаҳои хушрӯва диден духтарако. Ино фурӯшӣ нестанд. Ино туҳфаям барои шумо дар нуқтаи савдои зарин. Як борак хушрӯгишона бинен. Ҳамин сумкаҳо нархи фурӯшаш 200 сомон буда, лекин шумо дар нуқтаи савдои заринда ҳаминора туҳфа мекунанд. Агар ки палто ё ин ки куртка харидорӣ кунен, нигоҳ кунен чихе фасонай моделакҳои хушрӯ беҳад хушрӯчай моделҳои сумкаҳошонам пальто курткаошонам марамат хоҳишмандон метавонен биёен бо айпеш бинен боварӣ дорум махқултон мешава. нигоҳ кунен охи арӯсако духтарако иҷа ҳамаи моделош ҳастай ҳам клач ҳам мисол сумкаҳои ҳарӯза хулос ҳама намуд сумкаву кашилёка метавонен туҳфа гирен. Сумка аслан мана бинен чихе хушрӯ аҷоиба фасонак интихоби васе нуқтаи савдои зарина касе намедона. Марҳамат бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза мешава. Ина прадои хушрӯра диден байни 7-ум ва 8-ум дарвоза сеюм қатор. Мана нигоҳ кунен чихе хушрӯчаана ҳамаш бо падбренда нигоҳ кунен чихе фасонча. Хулас ина метавонен маълумоти бештара бо аз худшон пайдо кунен. Яке аз анами курткаҳои фасона харидорӣ кунен дар 650 сомон як сумка падарка мегирен ё ин ки яке аз анамин палтои фасонаки ино 999 сомон шудагиянд. Иқаи двойка хушрӯчаяй тамошобино аксия шидагаям диден 350 сомона двойка 299 сомон шудагай дар нуқтаи савдои зарин. Дигар цветошам ҳаст. ира бинед чихе фасончаяй тонки вязкая ино ҳеч намешаванд. ина марҳамат турецки двойка 299 сомонӣ. ина ози дигар моделҳоям ҳаст нишон метиҳем якта ба якта биёен. Ям двойкая ина двойкаи фасон брючняй брукати беҳад хушрӯ 250 сомон. бозори Корвон тарафи Тилло бозор духтарако марҳамат нуқтаи савдои зарин байни 7-ум ва 8-ум дарвоза сеюм қатор. иш чанд сумай? ҳамаш 299 сомонӣ. хулас ина двойкаи Версачи аксияи беҳтарин. марҳамат успед кунен бо касое ки омада наметонанд нависен худшон шумода доставка мекунанд. баъд кардиганои фасон двойкаи фасон доранд. ина киртаи база дора у кардиган дора. и чанд пулай? иношам 299 сомон. духтаро турецки тоза марҳамат нигоҳ кунен чихе хушрӯчае дар 299 сомон ду тачи мегирен. духтаро маҳқултон мешава. марҳамат биёен бо айпеш тамошо кунен. омада наметонед нависен суратоша мепартоянд доставкатон мекунанд.
бо инайнош тройка ана тройка ам доранд духтаро 299 350 сомон тройкааш ина турецки ишам фасони бадай марҳамат биёен ай пеш бинен духтарако маҳқултон мешава ангоркаам доре на ангоркотон чанд пулай 299. иношам 299 брук дора о ангоркои двойка мана брючни ангорка 299 сомон ина дига цветошам ҳастай марамат дига цветошам ҳаст духтарако ҳамаи размерош ҳастай стандартай диден 299 сомон духтарако хушругии двойкара бинен аҷоибот дига цветошам ҳаст ҳо нишон медиҳам ҳозир бинен на марҳамат духтаро цветаш богатый цвет ҳам платья дора ҳам анамхе болопӯшак дора духтарако французская длинная ина нигоҳ кунен ласина чақати мешава ки бопӯши марҳамат метавонен дархост кунен иҷа нуқтаи савдои заринай духтаро марҳамат ина модел пуштагай ира бинен чихе хушрӯвай 299 сомонӣ турецки тоза киртои фасон марҳамат кадомеш дар кор мешава нуқтаи савдои зарин биёен ё ки нависен чон дар ва как шумода доставка мекунанд бозори корвон тарафи тилло бозорай байни 7-ум 8-ум дарвоза 3-ум қатор марҳамат ёша бинен ина ё двойкаанд бо 299 сомонӣ аксияи солинавӣ рафтестай аксияи калон успед кунен духтаро касоне ки успед намекунанд бинависен хичон дарра ва как доставка мекунанд то ин ки шумо қафо намонену ҳамин чизро харидорӣ кунен мана ёш двойкаана ина ишам фасон будай диден аҷоибак 299 сомонӣ туркӣ мана ин моделошам ҳаст ай ҳамаш фасон ҳама моделош бисёрай духтаро ай ҳамаш чандтаи расветкаяй 200 сомон тройка шудаган ва ёша бинен духтаро 200 сомоне тройкаяй 200 сомон шудагияй бурук дора духтаро диден кардиган дораву бо хе туникача дора хулас 200 сомон бо и расветкаоша намегин чихе хушрӯвай мана аз инам дар кортон боша дарав нависен доставкатон мекунанд ишам хушрӯвай ама иҷа танада бо аҷоиботай мана кабудшам бинен чихе богатый соли навда как раз касе нагирифта боша либос соли навда зурай иам двойкай чанд сумаиш 240 сомон 240 сомон дигар расветкаошам ҳастай қад цветош хушрӯва бо иёша мана 240 сомон марҳамат метавонен биёен ай пеш бо хутон тамошо кунен духтарако нигоҳ кунен инаи моделоям фасон 290 брюкатяй 299 сомон иам стилиш фасон будай духтаро нигоҳ кунен ира метонен ки болопӯш боре пӯшен метонен ҳамхе туника барин пӯшен хушрӯ қашубои хушрӯам доштаи нуқтаи савдои зарин ира бинен духтаро иам аксия дая и 750 сомона якта сумкача тухфаҳай трансформера кадш калта мешава остинаш снимат мешава зура иқа хушрӯай духтарако марҳамат дига намудошам ҳаст як галай ҳозир нишон медиҳам ина марҳамат духтарако нигоҳ кунен инаи моделиш ҳаст ино чанд пулиян 800 сомона бо як сумочка падарка чихе наф ина сумочкаошон духтаром қа хушрӯай бо сумкачаошон аҷоибот и дарозош чанд суман ана диден духтаро чихе хушрӯ 1000 сомон бо сумочка падарка мегирен мана марҳамат вай ёша бинен инош чанд пулан 500 сомон нигоҳ кунен сумочка падарка мегирен ки сумкачаошон хичон 200 сомай лекин 500 сомонда шумо шӯбачара харидорӣ мекунед бо як сумкачаи дига падаркатон метиҳанд нуқтаи савдои зарин бозори корвон тарафи тилло бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза марҳамат 3-ум қатор ина намуча нигоҳ кунен чихе фасон иш чанд пулай 500 сомон ва ира бинен хушругиша 500 сомоне фасониша бинен духтаро дар ягон ҷо 500 сомон дай хеле шуба нест бо медонед як сумочкаи фасони дигара туҳфа мегирен ҳатман биёен омадан наметонен бинависен доставкатон мекунанд ина чимчигулка и чанд пулай 450 сомон сумочка падарка ана диден 450 сомон сумкача падарка ина мучам ҳастай иқа хушрӯ иш чанд пулай 400 сомон ина 400 сомон духтарако бовар кунен ҳам қадар новинкаҳои фасон шӯбачаҳои хушрӯ овардагаи нуқтаи савдои зарин ина и палто чандай 450 сомон ина сумочка дора
کسی که پالتو گیره 450 سومون ده. این هم خیلی پالتوی خوش رو میخرین با یک سومکچه دیگه پدرکتون میتین. من مرامت چه خیلی گفتم اگر نمیتونین اومده بنویسین در وکاک چون دستاف کتون میکنن. انا شوبه و من شوبه دخترکو از مدل میپشه شوبه را بینین. ای چند پولای؟ اینش 1000 سومونه. 1000 سومونای فسونی را بینین دخترو. وای مای بعدای هم قفسون ای باید رسویدکای دیگه هم هسته. اینا نگاه کنین. اینا سفید چه بینین. وای مای بعد بایی گفتی گپو زنی رئیس پشک. اینا مرامت وای 1000 سوم. ای چند پولای؟ اینش هم 1000. یم 1000 سومون. شوبا اکسای کلون اکسای برهم ترین دفته است در نقطه سودای زرین. اوسپت کنن بیاین دخترو نگاه کنن آخه چه فسون. ای 16 فسون ای 16 فسون چند سوم؟ 500. اینا باشه با 500 سومون بدایه نگاه کنن با سوم کم دادین. دیدن خواهن اینا میاین یک تا شوبه میخرن مادراتون دست سوم کوشون خطون ده پدرکه میشه و یا که برای خطون میخرن هم سومچکتون میمونه هم شوبه چای فسون. ای قایوش فسون اینا مرحمت ای 16 خشرو اینا بایی گفتی گپا من نرخوشون اینا 550 سومون تدیو چی؟ اینش 450 سومون. خشروگیش دیدین 450 سومون من مرامت کدامش در کره 450 سومون. دوستان عزیز حتما بیاین همه همینا رو خریداری میکنن با سومچکای فسونش مده پدرکم میتین. اینا با ایجاد نگاه کنن کوژینکوی خشرو دوران شوبچوی فسون دوران اینا دو طرفو دوران ایوش هم نرخشون دسترس ای 280 با سومچکا دارم. بخدا چه ناف 280 سومون دو طرفه یک طرف 280 سومون یک سومچکا پدرکتون میکنن. گویا که سومچکا باور کنین نرخ سومچکا داشت ما گویا کوژینکا را میگیرن هم ارزانه هست. یک برک دیگه در آخری نوارمش ماده سومچکا را نشان چیمینه. اینا دیدن دخترو فسونی شدیدن. اینا کلاچوی فسون. اینا همشون ادینی تسمه دارن. اینا وریانت کارا بینه چقدر خوشروه. اینا دیدن خوشگیره مدلای بهترین نرخو که باور کنه نرخو بهترین نرخن. حتما یک بار دیگر تکرار میکنم بیاین بازار کاروان طرف تیلا بازار بین هفتم و هشتم دروازه سیوم قطار نقطه سودای زرین. منیجا ای قخش روی شوبه اگه خریدی؟ مغازین زرین. قفسان این قیمت بدگسته؟ نه 1000 سوم و سومکچه 1000 سومون و ایرا بینن دخترکو 1000 سومون ده نقطه سودای زرین ده یه نمود شوبای فسان اومده با اینم سومچکای دستش پدرکه من مرامت وجد با دیگر خیلیش هم است. یک گلا سومچکا نزدیک. اینا مرامت دخترکو میتوانین درخواست کنین در و دستافتون میکنن. بازار کاروان طرف تیلا بازار بین هفتم و هشتم دروازه سیوم قطار نقطه سودای زرین.